беҳрӯзи хоҷазода ҷудокори машҳури кишвар ба майдони набард бозгашт. ӯ ки дар арсаи байналмилалӣ барои тоҷикистони азиз ифтихор офарениҳо дошт, пас аз 2 соли муолиҷа ба тамринҳои худ оғоз кардааст, то дубора парчами меҳнани худро дар сатҳи байналмилалӣ парафшон намояд. вай мусоҳибаашро бо хабарнигори варзиш бо дуруд ба ҳамаи мухлисони ҷудои кишвар оғоз кард. саломи худро ба кулли мухлисони гӯштини ҷудои кишвар мерасонам. дар ҳақиқат чӣ хеле ки шумо медонед, ман тӯли зиёда аз 1.5 сол аз майдонҳои ҷудо барканор шуда будам аз сабаби ҷароҳати дастам, ки ба ман духтуро иҷоза надоданд ман тамрин намоям. ва хушбахтона имрӯзҳо ман тамринҳои худро дар 2 баст шурӯъ кардам ва тайёрии худро ба мусобиқоти Гранд Слам, ки дар шаҳри Улан-Батори ҷумҳурии Муғулистон баргузор мегардад. Тайёрии худро ба ин мусобиқот дида истодаам ва ногуфта намонам, ки барои ман хело душвор мебошад, чунки ман зиёда аз 1.5 сол дар мусобиқаҳо иштирок накардам. Ба ин нигоҳ накарда ман кӯшишу ғайрат менамоям, ки дар ин мусобиқоти бонуфуз хуб иштирок, хуб қувозмоӣ намоям ва кишвари азизи худро дар ин мусобиқот муаррифӣ намоям. яке аз мақсадҳои асосии беҳрӯзи хоҷазода иштирок дар чемпионати ҷаҳон мебошад, вале ба хотири тағйири баъзе қоидаҳо дар федератсияи байналмилалии ҷудо шахсоне метавонанд дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок кунанд, ки соҳиби холҳои муайян бошанд. хушбахтона дар Гранд Слеми Улан-Батор ҷудокорон метавонанд соҳиби холҳои олимпӣ гарданд. беҳрӯз тӯли ин 2 сол мусобиқаҳои байналмилалии ҷудоро пайгирӣ мекард, то аз тактика ва техникаи рақибони худ бехабар набошад. бинобар ин дар мусобиқаи дар пешбурда мехоҳад холҳои лозимро барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ба даст оварад. ман бо аксарияти паҳлавонҳое, ки дар вазни 73 килограмм дар мусобиқотҳои Гранд Сламу Гран-приҳо иштирок мекунанд, бо аксарияти онҳо ман қувозмоӣ намудаам ва дар ин тӯли 2 соле ки ман иштирок накардам, ман аз тактикаву техникаи онҳо бохабар ҳастам. аз сабабе ки ман тӯли 2 сол дар мусобиқотҳои Гранд Слам чи Гран-при ва чемпионатҳои ҷаҳони Осиё иштирок накардам, холҳои ҷаҳонии ман қариб ки 0 шуданд. аз ин лиҳоз ман ҳозир холҳои ҷаҳонӣ надорам ва маро мебояд, ки дар чандин мусобиқаҳои бонуфуз ҳамчун Гран-при ва Гранд Сламҳо иштирок кунам, ки дар садгона шомил шавам, то он ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок намоям. ва тайёрии мо ҳозир хуб аст ва асосан тайёрии ман ба чемпионати ҷаҳон мебошад. ба гуфтаи беҳрӯз, феълан таваҷҷӯҳи ӯ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ аст ва федератсияи ҷудои кишвар низ номи ӯро дар барнома ва нақшаҳояш шомил намудааст. бинобар ин ҷиҳати баромади муваффақ дар майдонҳои берун аз кишвар тамринҳоро ҷиддӣ гирифтааст. вақте аз беҳрӯз хостем сухани охирашро бигӯяд, ӯ ки суҳбатро бо дуруд бо мухлисони ҷудои кишвар оғоз карда буд, дар охир ҳам аз мухлисони варзиши кишвар ибрози миннатдорӣ намуд. ташаккури зиёд ба тамоми мухлисоне, ки дар тӯли ин 2 соли ки ман ҷароҳат доштам, ҳама вақт маро дастгирӣ менамуданд, ҳама вақт аз ҳоли ман бархурдор мешуданд. аз тамоми мухлисони варзиши тоҷик ман миннатдор ҳастам ва кӯшиш менамоям, ки боз натиҷаҳои хуби варзишӣ ба даст орам ва хотири мухлисони варзишро шод намоям. ёдовар мешавем, беҳрӯзи хоҷазода ҳамчунон дар вазни то 73 килограмм вориди майдон хоҳад шуду дар Гранд Слеми Улан-Батор ба ӯ ва кулли ҳайати ҷудокорони кишвар пирӯзиро таманно дорем.